дуруд бинандагони азиз, барномаи ахбори озодӣ бо хабарои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. имрӯз 23 июл ин мавзӯъҳоро дорем. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, дар марз бо Афғонистон барои қабул ва ҷой додани то 100 000 паноҳанда урдугоҳ бунёд мекунад. додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон эътироф кард, ки Тоҷик Эйр бояд ба ширкати литвонӣ 20 миллион доллар супорад. ҳамин иҷроиши ҳалномаи суди хориҷӣ то байни моҳи августи соли 2021 ба таъхир гузошта шудааст. ва замимаи мобилӣ барои шиносшавии ҷавонону хонумҳои эронӣ тарафдорони зиёд пайдо кардааст, вале мухолифон низ ҳастанд. ҳатто қадд ханум، وزن خانم اومده بود. این انگار یه جوری توهینه به یک زن به نظر من. мақомоти тафтишоти Рӯҳонии шинохта Абдуллобек Қувватбеков маъруф ба Мавлавӣ Абдуллои Язғуломиро барои таҳқиқи парвандааш, яъне гумони даъвати ифродгароии тариқи интернет аз душанбе ба шаҳри Хоруғ оварданд. бо тасдиқи ин хабар як манбаъ дар додситонии Хоруғ имрӯз ба радиозодӣ гуфт, айбдоршаванда Қувватбеков як ҳафта пеш ба ин ҷо интиқол ёфта то анҷоми тафтиш дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигоҳ дошта мешавад. ин манбаъ меафзояд, Абдуллобек Қувватбеков аз замони боздошташ дар моҳи гузашта то ҳоло вакили мудофиъ надорад. ин Рӯҳонӣ рӯзи 18 июн ҳамроҳи бародараш Иззатулло Қувватбеков дар шаҳри Душанбе боздошт шуда буданд ва баъди як ҳафта Иззатуллоро раҳо карданд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ офатҳои табиӣ ба Тоҷикистон 111 миллион сомонӣ хисорот овардааст. масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулода имрӯз зимни зикри рақами мазкур гуфтанд, дар ин давра 299 ҳодисаи табиӣ сабт гардида марги 22 нафарро ҳам дар пай доштааст. дар нишасти хабарии 23 июл мавзӯи марбут ба паноҳҷӯйи афғон низ матраҳ шудааст. ҷузъиёт дар гузориши барои Суфӣ. тоҷикистон дар шароити феълӣ имкони пазируфтани ҳудуди 100 000 паноҳандаи афғонро дорад. имомалӣ иброҳимзода, муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода, дар нишасти хабарии ин ниҳод рӯзи 23 июл гуфт, танҳо дар як тамрингоҳи низомӣ метавонад ин шумораи паноҳандагони эҳтимолиро ҷойгир кунад. вай афзуд, дар сурати пеш омадани мушкилӣ Тоҷикистон ба созмонҳои байналмилалию хориҷӣ муроҷиат хоҳад кард. айни замон барои қабул кардани гурезагон мо бинӯҳад майдонҳои калонро интихоб кардаги ҳастем. аллакай шумо медонед ки яке аз майдонҳое ки ана машқҳои ҳарбии вазорати мудофиа мегузашт мумира, дар он ҷо мо ҷой кардем. ана боз мо дар он ҷо дар шумораи 2000 одам ба ҳисоби миёна муайян карда будем, лекин имконияти қабули то 100 000 нафарро ин майдон дорад. муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, 1600 паноҳандае ки ҳафтаҳои ахир аз Афғонистон ба Тоҷикистон гузашта буданд, бо 11 парвоз ба ватанашон фиристода шуданд. ҳоло барои паноҳандагони эҳтимолӣ аз Афғонистон дар ноҳияи марзии Кушониён ва шаҳри Хоруғ анборҳои маводи ғайриғизоӣ барои нигаҳдории хаймаву сару либос, доруворӣ ва дигар маводи мавриди ниёз бунёд мешавад. анборе ки дар Хоруғ ба нақша гирифта шудааст, вай ҳам рӯзҳои наздик аллакай бояд ба итмом расад. дар ноҳияи Кушониён бошад, аллакай то моҳи август ба нақша гирифтагӣ ҳастем ки анборро ба истифода гузорем. дар он анбор ниёзҳои аввалин дараҷаи ғайрихӯрока барои гурезагон нигаҳдорӣ карда мешавад. ба дунболи дар моҳҳои ахир фаъол шудани ҳаракати гурӯҳи Толибон дар Афғонистон ва зери тасарруфи худ даровардани минтақаҳои марзӣ бо Тоҷикистон, шуморе аз шаҳрвандони Афғонистон ба Тоҷикистон паноҳ бурданд. мақомоти Тоҷикистон аз қабл эҳтимоли ворид шудани паноҳандагонро ба хоки кишвар тахмин мезаданд ва барои қабули онҳо омодагӣ мегирифтанд. додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон ширкати давлатии Тоҷик Эйрро ба пардохти миллионҳо доллар ба як ширкати литвонӣ муваззаф кард. қаблан намояндагони Тоҷик Эйр гуфта буданд, ки қарори додгоҳро дар ин маврид қабул надоранд. додгоҳи иқтисодии Душанбе ҳам соли 2019 даъвои Skyroad лизингро рад карда буд, вале додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон хостори бознигарии ин ҳалнома шуд. Алишер Зарифӣ мавзӯъро идома медиҳад. пас аз баҳсҳои тӯлонӣ додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон даъвои ширкати литвонии Skyroad лизингро эътироф кард. Skyroad лизинг шикоят дорад, ки ширкати Тоҷик Эйр 20 миллион доллар қарз ва фоизҳои онро напардохтааст.
баҳси ширкати литвонии Skyroll Leasing бо ширкати Тоҷик Эйр аз соли 2013 бар сари $20 миллион идома дорад. ин ширкат даъво дорад ки Тоҷик Эйр қарзашро напардохтааст. қаблан додгоҳи арбитражи шаҳри Вилнюс Тоҷик Эйрро ба пардохти ин маблағ муаззаф карда буд. бо таъиноти суди иқтисодии шаҳри душанбе ҳамин аҳлномаи суди хориҷӣ эътироф гарда барои иҷроиш дода шудааст. бинобар сабабе ки баъзе масъалаҳое ки мушкил аст, ҳамин иҷроиши ҳалномаи суди хориҷӣ то байни моҳи августи соли 2021 ба таъхир гузошта шудааст. Skyroll Leasing аз болои таъиноти суди иқтисодии шаҳри душанбе дар мавриди ба таъхир андохтани иҷрои санади додгоҳӣ ба додгоҳи олии иқтисодӣ шикояти кассатсионӣ овардааст. аммо бо сабаби ҳозир нашудани намояндаи ширкати Skyroll Leasing баррасии шикоят ба таъхир гузошта шуд. ҳангоме ки бо ба тариқи иловагӣ намояндаи ширкати Skyroll Leasing қати ҳамсӯҳбат шуданд котиби коллеги марҳилаи кассатсионӣ, дар ҷавоб гуфтанд ки бемор ҳастанд ва барои баррасии шикоят иштирок кардан наметавонанд, лекин ягон ҳуҷҷат оиди бемор буданд ё ки дархост дар бораи мавқуф гузоштан ба марҳилаи кассатсионии суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид нагардидааст. бинобар ин шикояти ширкати Skyroll Leasing, шикояти кассатсионӣ бебаррасӣ монда шуд бо таъинот. ҳоло Тоҷик Эйр гирифтори буҳрони молӣ аст ва мустақилона имкони пардохти қарзи ин ширкати хориҷиро надорад. намояндаи ширкати литвонии Skyroll Leasing мегӯяд, дар сурати пардохт нашудани қарз аз ҷониби Тоҷик Эйр давлати Тоҷикистонро ба ҷавобгарӣ мекашанд. дар соли 2013 мо ба додгоҳи ҳакамӣ муроҷиат кардем. тасмим дар соли 2014 гирифта шудааст ки инро ба пуррагӣ фаҳмидан мумкин аст, чун додгоҳи ҳакамӣ марҳилаҳои зиёде дорад. марҳилаи ниҳоӣ ин даъво бурдан нисбати давлати хориҷӣ мебошад. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр ягона ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷикистон солҳои тӯлонист ки мушкили молӣ дорад. бо вуҷуди қабули барномаҳои давлатӣ барои ба по хезонидани он аҳволи ширкат беҳ нашуд ва парвози ҳавопаймоҳои он қатъ шудааст. дар Тоҷикистон то ба ҳол сагҳои бесоҳиб ва дайдуро нобуд мекарданд. ин як рӯи эмин доштани сокинон аз сагҳои ҳорӣ гуфта мешуд. нобуд кардани сагҳо доим аз сӯи ҳомиёни ҳуқуқи ҷонварон танқид мешунавид. ин аст ки ахиран мақомот дар вилояти Суғ тасмим гирифтанд барои сагҳои бесоҳиб паноҳгоҳ бунёд кунанд. Абдуллобек Қувватбековро гузориш медиҳад. дар шаҳри Хуҷанд барои сагҳои дайду сарпаноҳ месозанд. шаҳрдории 21 июл гуфт барои он замин ҷудо кардааст. ин аввалин сарпаноҳ барои сагҳои велгард дар шимоли Тоҷикистон хоҳад буд. ахиран Тоҷикистон бо ислоҳи қонун ҷазо барои муносибати бераҳмона ба ҳайвонотро сахттар кард. қонуни нав дар ҳоле қабул шуд ки солона дар Тоҷикистон қариб 3000 саг кушта мешавад. мақомот мегӯянд бо ин роҳ сокинонро аз газанди сагҳои велгард эмин медоранд. ҳомиёни ҳуқуқи ҷонварон куштани сагҳоро бераҳмӣ ва кори хилофи қонун медонанд. дар Тоҷикистон паноҳгоҳи давлатии ҷонварони бесоҳиб вуҷуд надорад. ин корро фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ анҷом медиҳанд. яке аз онҳо Ҳанифа Баротов аст ки ба гуфтаи худаш 20 сол аст ба нигоҳубини ҷонварони бесоҳиб машғул аст. ӯ мегӯяд солҳои ахир муносибати ҷомеа ба ҷонварони бесоҳиб хашинтар шуд. албатта тарбия дар оила шурӯъ мешавад. бояд ба кӯдакон фаҳмонанд ки ба ҳайвонҳо рафтори бад накунанд. агар падару модар нисбати ҳайвонҳо муносибати хубе дошта бошанд, фарзандони онҳо низ чунин рафтор мекунанд. аммо занҳоеро дар кӯча мебинам ки ба кӯдаконашон фармон медиҳанд ки сагро зананд, гӯё ҳаром бошад. бисёри инҳо беозоранд. сокинон дар Тоҷикистон сагро дӯсти бовафои инсон меноманд ва на ҳама тарафдори бераҳмона нобуд кардани ин ҷонвар ҳастанд. тарафдорони ин андеша бесоҳиб мондани сагҳоро иштибоҳи инсонҳо меноманд.
ҳоло меравем ба эрон. дар ин кишвар як замимаи телефони ҳушманд барои ҷавонон дар пайдо кардани ҷуфти муносиб кӯмак хоҳад кард. эҳтимоли ба кор бурдани чунин восита дар ин кишвари исломӣ тарафдорон ва мухолифони худро дорад. вале мансабдорон аз он нигаронанд ки агар дар эрон мизони таваллуд беҳбуд наёбад, кишварро пиршавии аҳолиаш таҳдид мекунад. гузориши искандари хоҷамирзодаро бо ҳам мебинем. با هدف برطرف نمودن پایین‌روی میزان تولد، دولت ایران تنظیم یک ضمیمه و یا اپلیکاسیون تلفن هوشمند را تصدیق کرد. در این کشور اسلامی که مناسبت آزادی جوانان و خانم‌ها بیرون از چارچوب عائله امکان ندارد، زمینه همدم برای به هم آوردن جوانان و خانم‌ها سهمگیر خواهد بود. زمینه را یک نهاد فرهنگی مربوط با دولت ایران تهیه نموده است. کاربران خود را در زمینه نامنویس می‌کنند و از تفتیش روانی می‌گذرند. سپس زمینه مشورت می‌دهد که کدام جوان با کدام خانم مناسب است. ولی واکنش به این تشبث یک رنگ نیست. این کار انگار شخصیت خانوما رو می‌خواد زیر سوال ببره. چیز جالبی نیست که یک زن بخواد بره خودش رو معرفی کنه، چون من چیزایی که قبلا خودم یه بار یه نمونه دیده بودم، حتی قد خانم، وزن خانم اومده بود. این انگار یه جوری توهینه به یک زن به نظر من. همصحبت دیگری خبرنگار رویترز از این اقدام پشتیبانی میکنه. جوانای ما نمیرن سمت اپلیکیشن‌هایی مثل تیندر که در واقع مال کشور ما نیست، حالا مجبور میشن از فیلتر شکن استفاده کنن برن سمت اونا. به نظر من آروم آروم اگه این فرهنگش جا بیفته خیلی میتونه مناسب و خوب باشه واقعا. خبرگزاری فارس ایران گزارش میدهد که زمینه همدم در برابر پیدا نمودن جفتی مناسب در دوام 4 سال اول ازدواج با عائله‌های نوبنیاد در تماس بوده، به آنها به قدر امکان مشورت روانی می‌دهد. در ایران مردان و خانم‌های جوان نمی‌توانند به مثل جوانان غربی رابطه محرمانه داشته باشند، اما جوانانی هم هستند که نمی‌خواهند خویشاوندانشان سرنوشت آنها را حل کنند. خودم اصلاً موافق نیستم با نوع سنتی همسریابی که یک خانواده برای در واقع آدم همسرش رو انتخاب میکنه، چون تقریبا مشارکت آدم برای انتخاب همسر خیلی میاد پایین اون موقع. ولی اینطور بهتره به نظر من نسبت به همسریابی سنتی. هر کدوم مزایای خودش رو داره، من اینو ترجیح میدم. بعضی منصبداران ایرانی اظهار نگرانی میکنند که اگر در جمهوری اسلامی میزان تولد بهبود نیابد، به زودی اهالی ایران در قطار کشورهای پیرانسال شامل خواهد شد. امروز برای این ازدواج بسیار مشکلات زیادی داریم. مشکلات فرهنگی، مشکلات اقتصادی، مشکلات رفتاری، خیلی. با اشاره به این وضعیت تخمیناً 10 سال پیش ایران لایحه‌های برنامه‌ریزی عائله و کاهش میزان تولد را خاتمه بخشید. سال 2014 هم پیشوای روحانی ایران آیت الله علی خامنه‌ای فتوا صادر نموده ابراز داشت که افزایش اهالی هویت ملی را بالا برداشته به تأثیر ناخوشایند غرب مقاومت می‌کند. و امروز در پایتخت ژاپن بازی‌های المپیک توکیو 2020 آغاز می‌شود. این مسابقه به خاطر پنجشنبه کرونا ویروس یک سال به تأخیر افتاده بود. کمیته بین‌المللی المپیک گفته است که 11000 ورزشگر از 204 کشور در این بازی‌ها اشتراک خواهند کرد. تاجیکستان را در آن 10 ورزشگر نمایندگی می‌کند. این مسابقه در حال برگزار می‌شود که در شهر توکیو به هدف پیشگیری از پنجشنبه کرونا ویروس برخی محدودیت‌ها جاری شده است. از جمله این بازی‌ها به حضور تماشابینان برگزار خواهد شد و انتظار می رود جیل بایدن بانوی اول امریکا نیز در مراسم افتتاح این بازی‌ها اشتراک کند. این مطلب آخری برنامه امروز بود و تشکر میگم از همه شما که ما را تماشا کردید. خبرگزاری‌های دیگر در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org گذاشته می شود. به همه شما عزیزان روز خوب آرزومندیم. شما را در هفته نو منتظریم. خدا نگهدارتان.